Салом ба модарону хоҳарон ва бонувони саҳифаи ман. Умедворам, ки хуб ҳастед. Дар ин рӯзҳои зебои фасли баҳор, ба гумонам, ки мисли гулҳои зебои баҳорӣ шукуфта, ҳамеша дар чеҳраатон ханда аст. Бигзор, ки ҳамеша мисли фасли баҳор зебо бошед, бехазон бошед. Ҳамавақт табассум дар лабони шумо, дар чеҳраи шумо ҳувайдо бошад. Бонувони азизу нозанин, ман шуморо доимо мегӯям, ки дӯст медорам, эҳтиром мекунам ва ҳар чизе, ки аз ҷониби ман, ҳар чизе, ки аз тарафи ман ба шумо лозим бошад, метавонед муроҷиат кунед ва ман ҳар чизе, ки аз дастам ояд, барои шумо мекунам. Ва ман ин навбат мехоҳам боз ҳам муроҷиат кунам ба бонувоне, ки муҳтоҷи кор ҳастанд, мехоҳанд, ки меҳнат кунанд, яъне пул ба даст биёранд, дастгири оилаи худ бошанд. Ва доимо ман ба шумо мегӯям, ки ҳоло замонае ҳаст, ки бояд зану мард меҳнат кунад. Ростӣ, ҳамин рӯз як наворро дидам, бениҳоят зиқ шудам, ғамгин шудам. Як бародарамон, ҳамватанамон, ба гумонам, дар хориҷа қарор дошт, муроҷиат мекунад ба падару модари худ, ки даст ба худкушӣ мезанад. Дидед, ки зиндагӣ чӣ қадар борои вазбин дорад, чӣ қадар душвориҳо дорад, ки баъзан вақт мард ба ин пастию баландиҳо тоб намебиёрад, даст ба худкушӣ мезанад. Ростига, бисёр зиқ шудам, ҳамин наворро дидам. Худованд ба ҳар нафаре, ки мушкилӣ дорад, мушкилоташро осон кунад ва мушкилоташ ҳал шавад, бартараф шавад. Бонувони азиз, чӣ гуфтаниам, ки ширкати бонуфузи Фаберлик чунин шонсҳое, ки шумо аз зиндагӣ ноумед ҳастед, умеди дубора мебахшад ва ба воситаи ин ширкат шумо метавонед, ки мушкилоти зиёди худро ҳал кунед, бартараф кунед. На ҳама рӯз ман ба шумо чунин тавсияҳо, чунин маслиҳатҳоро медиҳам. Барои ҳамин хуб истифода баред. Марҳамат, нафароне, ки то ҳол дар ин ширкат обуна нестанд, ҳоло ҳам вақт ҳаст, обуна шавед. Агар обуна шуда бошед, ба кор омада бошед, яъне коргар бошед, метавонед наздикону пайвандон, хоҳарону апаҳои худ, модарон, холаҳои худ, ҳамсояҳои худро ба кор таклиф кунед. Кор дар ин ширкат хеле осон аст, чунки шумо дар хона, берун набаромада, дар назди фарзандони азизи худ, назди волидайни худ истода, аз хона берун нашуда, тариқи ягона телефон метавонед, ки ба тиҷорат машғул шавед, пули хубе ба даст биёред. Хубии ширкатро медонед дар чи аст? Ки молу маҳсулоташро истифода мебаред, 2 ҳафта пас маошашро мегиред. Ғайр аз ин, боз барои ҳавасманд гардонидани шумо тӯҳфаҳои хуб аз ин ширкат қабул мекунед. Чунин корро боз дар куҷо пайдо карда мешавад? Дар ҳеҷ куҷо, ягона дар ширкати Фаберлик, ки ин чизи пӯшида нест, аллакай ҳама медонад. Ҳоло ин ширкат бениҳоят кораш хуб рафта истодааст. Дар байни чандин ширкатҳои бонуфуз яке аз ширкатҳои фаъол аст. Ва боз бар зами ҳамаи ин, дар ин ширкат зуд роҳбар шудан, директор шудан осон аст ва аз зумраи занони роҳбар, аз зумраи занони директор марҳабобона аст, ки ин навбат ман мехоҳам, ки гулдухтарон, модарон, бонувон ба гурӯҳи ин нафар ба кор оянд. Бонувони саҳифаи ман, донистани забони русӣ, умуман донистани забони хориҷӣ муҳим нест, маълумоти олӣ муҳим нест, дар кадом давлат, дар куҷо қарор доштани шумо муҳим нест. Ягона шумо хоҳиши кор кардан дошта бошед, тамом. Ба ҳамин хотир старший директори Фаберлик Марҳабобону шуморо интизор аст. Бепул ба шумо корро ёд медиҳад, бепул шуморо обуна мекунад, ҳамчунин ба шумо кӯмак мекунад, ки шумо низ ба қатори ин бону ба зинаҳои баланди директорӣ рафта расед. Марҳамат, гулдухтарони азиз, метавонед ба бону Марҳабо нависед, донад, ки ман кай ба шумо боз чунин таклифҳоро мекунам. То маълумотҳои оянда, то даъвати оянда. Ба ҳамин хотир шонси хуб аст, ин шонсро истифода баред, ба бону Марҳабо нависед. Ӯ интизор аст шуморо ва омода аст, ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонад ва албатта бо ҷону дил шуморо ба кор қабул менамояд.